ассалому алайкум бардуи азиз, шумо қарор доред дар канали Сауду ТЖ. имрӯз 8 июни соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 120 сомонӣ. дар имрӯза видео бардуи азиз бо диққат гӯш кинед ки ма чӣ хеле хонаҳоро гап мезанам ва чира гап мезанам. яка дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Ваҳдат хонаи заминӣ ё квартира дар Корай, я пай дига монда дар шаҳри Душанбе квартира дар Корай то чанд смира дар Корай дар ҳами видео гап мезанам. баляскаҳои фурӯшӣ ҳастай барои лесинса дӯстони азиз дар видео гап мезанам. мақсад чия баляска мумкин бисёрот надонед. хонаҳои заминӣ ҳастаи дар ноҳияи Вахш, ноҳияи Фархор, хонаи заминӣ ҳастаи дар шаҳри Кӯлоб, квартира аз он ҳастаи дар ноҳияи Рӯдакӣ, квартира ҳастаи дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғани Пешина. қизиқи видео ҳамие ки я ҳавлии фурӯшии 35000 сомониш мега. бардуи ғарибон шумо метавонед ки я ҳавлии фурӯширо 289000 рублда бихарен. ҳамаш ҳастай бардуи азиз, лайк, подписатсияро биҷиқен, видеои имзора то охирша тамошо кинен. ана ака мерим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقم تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میآمده. дӯстони азиз, ҳатман ядона лайкиро биҷиқен ва видеои имрӯзаро то охирша тамошо кинен. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Сулҳобод. 10 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ. бардуи азиз, чӣ хеле ки гуфтам 10 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 веран дора. ремонти хонаҳо миёнаи овсвеч мега ҳастай, 10 метр дур ҷӯйборам ҳастай. бардуи азиз, хона техпаспорт доштаи, баня, кухни, аловхона ҳастай. гирди хона ба забор маҳкам кардагӣ, мактаб, масҷид, раи калон наздик будаи. бардуи азиз, нархи хона 106000 сомонӣ. касе харидори аниқ бошем, бардуи азиз, занг бизанем, бигӯем ки номерои канали Сауду ТЖ гирифтам, ба шумо бо арзон мекунам. бардуи азиз, ҳамаи эълона бо диққат гӯш кунен. яка дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Ваҳдат хонаи заминӣ ё квартира дар кор будай, ана сумаш то 250 ё 300,000 сомона боша мехара. сумаш бардуи азиз нахта, яъне ки сумаш тайёр будай. фаҳмидена бардуи азиз, як бор дига мисол такрор мекунам ки ҳамин якада аз шаҳри Ваҳдат ё шаҳри Душанбе хонаи заминӣ ё квартира дар кор будай, то 250 ё 300,000 сомона мехара. касе ки дошта бошен, ҳамин якада занг бизанед. бардуи азиз, хотири меҳнатҳои мо ядона лайкиро биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен, ягон рӯз хонаи арзон ҳамин канал мехарен. бардуи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пешина номаш Ленинский район, номи наваш ҳозир ноҳияи Рӯдакӣ шидагиай. доми деэтаҷа, духонага квартира дар якум этаж қарор дора. ремонти квартира миёнае бардуи азиз. масъалаи овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%ай. наздики квартира да дута мактаб, садик, магазин, балниса наздик ай бардуи азиз. ай сабабе ки камтар залул мондагиам бардуи азиз, барои ҳамун нархша арзон мондагиам. бардуи азиз, нархи квартира 250,000 сомонӣ. маълумотша дар бар экран нависагим, номерои телефонаш кор мекунад, дар ин рақамҳо ватсапам дора. занг бизанен, маслиҳат кунен.
бардорои азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидоро дар видеои оянда рекламаш мекунем. Assalomu alaykum jo'roq. Nazm shum qurtonzaran mashina ketib Qozog'iston avtomobilim bu Nusretga bor avtomobilim gapim kam chegashiniz hamma zo'r. Mashina garantina xilin February qilga pulna bo'lasiz. Ana mashina maykum tom bacho zo'r bacho. Assalomu alaykum migrantlar. O'zbek, tojik, qirg'iz davlatlarga juda chiqdi migrantlarga olib kelish nimalari bor. 100% ishonchi va tinch. Mezbonlar bo'ladi. Agar aloqaga chiqmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoning tagida nomerlar qoldiramiz. 100% ishonchli aloqaga chiqinglar. бардорои азиз, хаста набошед. мегзарем ба чорум эълони имрӯза. дӯстони азиз, як апада шаҳри душанбе квартира дар Курбдай, ай тарафи автовокзал 102 микрорайон, 103 микрорайон ё 82 микрорайон, мақсад ами территорияҳо квартира дар кораша то 200 000 сомона. сумаш бардорои азиз нахтай, яъне ки сумаш тайёрай. касе ки мақсад ами территорияҳо квартира дошта бошед, ами апада занг бизанен. номерои телефонаш WhatsApp ҳам дора. бардорои азиз, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. балиаскуҳои фурӯшӣ барои лесенса айбитон тайёр мешавад. 12 намуд гил дора. 12 намуд гил доштан, яъне бардорои азиз мақсад чӣ хеле ки мисол шумо дар кор шавад. 12 намуд гил доранд. нархошон ай 18 то 22 сомониай. усто дар кор шавад, хичон усто доранд. адрес бардорои шаҳри душанбе ва ваҳдат. ҳарди ҳами шаҳрода точка дошиянд. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, нархошон ай 18 то 22 сомонаи. маълумотша дар бар экран нависагим. номерои телефони ака ҳаста. ягон савол боша, мисол ягон чиро нафаҳмиден, ҳамин акара занг бизанем, бигӯем ки номерои канали Сауду Теҷа гирифтам. ба шумо бо мисол барои нақш арзон мекуна ва ҳамаша шумо да мефаҳмона ки мисол чӣ хеле. бардорои азиз, касе тамошо кардесен лайкҳоро биҷиқем. бардорои азиз, ва касе меҳмон бошем, подписатсия кунед. ягон рӯз ами канал мисол хона ё квартираи арзон мехарем. бардорои азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, тарафи Навобод, деҳаи Гулшан. 8 сотиқ заминаи дархона кардагӣ. ремонти хонаҳо бардорои азиз евроремонт кардагиай. бо се хонаи дига ба веранташ фундаментош рехтагӣ. ову свеч ҳастаи ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ. ошхона, баня, ҳоҷатхона, каҳхона, ҳелчаи мирғ, оғил дорад. дӯстони азиз, мақсад ҳамаш тайёрай. мактаб, магазин, масҷид, балниса наздикай. дӯстони азиз, нархи хонаи фурӯшӣ 150 000 сомонӣ. марҳамат бардорои азиз, ина занг бизанен, хонаи арзон аз ноҳияи Фархор бихарен. чӣ хеле ки гуфтам, 8 сотиқ замин дархонаи тайёр дора, бо се хонаи дигаша фундаментош рехтагӣ. дӯстони азиз, се дархона ба веранташ бо фундаментош рехтагӣ. маълумотша дар бар экран нависагим. номерои телефонаш номерои расияи WhatsApp ҳам дорад. дӯстони азиз, занг бизанен. масъалаи нарх шихати бо як камтар дига арзон мекуна. фақат бигӯем ки номерора ай канали Сауду Теҷа гирифтам. ина бардорои азиз, видеоро тамошо кунед. хонаи тайёрайда, мақсад пуламети медрои зиндагӣ мекунӣ. бардорои азизам, мегзарем ба ҳавлии фурӯшӣ. бардорои азиз, нархш беҳад арзонай. касе ки аз шаҳри Кӯлоб бошем, бо диққат гӯш кунед. ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати деҳоти Зарбдор, маҳаллаи Заринкӯҳ. ай дарвозаи Кӯлоб 1 километр дурад. дӯстони азиз, гӯш кардесен? ай дарвозаи Кӯлоб 1 километр дур будай. 6 сотиқ заминаи овсвеч мега ҳастаи мегзарониш тамом. ҳамсоё овсвет доранд, ҳуҷҷатош қарор доштай. бардорои азиз, нархи ҳавлии фурӯшӣ 35 000 сомонӣ. ина бардорои азиз, бо мегӯем ки Сауду Теҷа ту ҳавлии арзон намемонӣ. ина марҳамат бардорои азиз, ҳавлии фурӯширо занг бизанен, 35 000 сомонӣ бихарем. касе харидор бошем, бо камтар арзон мекуна.
бисёри бадрои россия гуфтабуданд ки квартираи арзон аз шаҳри бохтар монен, яъне ки қирған. Марҳамат бардуи азиз, гӯш кунед ина. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, пешина Қурғонтепа, кӯчаи Айнӣ, пишти Зубной, доми 4 этажа. Як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 25 квадратни метрай. Ремонти квартира миёна будай. Ов свич мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. Квартирара вақти фурӯхтан кондисионер, термос меиста. Кондисионера термиксаш бардуи азиз меистодай. Бардуи азиз, нархи квартира 160 000 сомонӣ. Ина бардуи азиз, 160 000 сомон квартираи арзон дар шаҳри бохтар, яъне ки Қурған, пишти Зубнойда. номерои телефонаш ҳастай, занг бизанем, бигем ки номерои канали Сауду ТЖ гирифтам, ба шумо бо як камтар арзон мекунам. ханам хеле ба чаю чай бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. Аз куҷое ки хонаҳои арзонам рӯӣ кардан, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам. Фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд, хая ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали Бачаи Ачкидор, яъне ки канали Сауду ТЖ. Ҳами як доналае ки бепала бишқем ва касе дар канали мо бори аввал тамошо кардисен, форатон ки видеоҳои ма шумо дабрава бардуи азиз, ҳами подписатсияра ҷиқиден, зангулачараологи дамонен, ке ки ма видеои нав кардам, шумо да бардуи азиз мерава. Мақсад ке ки ма видеои нава дар YouTube мондам, шумо да бардуи азиз мерава. Барои ҳам подписатсия кунед, як доналае ки бепала биҷиқен ва аз мисол аз куҷо хона замин квартиратон дар кора, комментарияи ҳами видеода бинависен. ё дар кор набоша, бинависен ки Сауду ТЖ беҳтарин видео, ё рақами 5 бинависен. дӯстони азиз, хайнам хеле. Видеоя дударак ямон, агар шароитатон боша, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунед. Хаяка. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шуданашда соз будай, аз 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро, почааш аввал сирх шудай, баъди сирх шудан сиёҳ шудай. Дига илоҷиш нашудай, дидан ки мисол почааш сиёҳ шудай, почааш аз зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. Падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунан гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номерои ина мисол падаршам мондагим, номерои картаи Душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.